дар шаҳри Ҳисор низ бахшида ба рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндагони касбу кори гуногун, афсарону аскарони қисмҳои ҳарбӣ чорабинӣ доир гардид. роҳбарияти шаҳри Ҳисор зимни баромади хеш қайд намуд ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба онҳо артиши миллӣ, кумитаи ҳифзи сарҳадии давлатӣ, қушунҳои давлатии вазорати корҳои дохилӣ ва гвардияи миллӣ шомиланд, таи чанд солҳо такомул ва обтоб ёфта ҳоло чун нерӯи тавоно, муҷаҳҳаз ва муташаккил амнияти давлат ва осоиши кишварро таъмин менамоянд. ин давра гарчанде дар қиёси таърих як лаҳзаи басо кӯтоҳ бошад ҳам, барои халқи ватандӯсту истиқлолиятпарвари тоҷик ки ҳазорсолаҳо боз паҳлавонону қаҳрамонони худро дар асотиру достон ва ривояту қиссаҳо ситоиш менамояд, як иқдоми ҷиддӣ ва айёми сарнавиштсоз аст. сарфи назар аз ҳама мушкилоту маъмуниятҳо, давлати тозабунёди мо ба ташкили сохторе ки барои муҳофизати давлати навбунёди тоҷикон амнияти воқеан таърихӣ дошт, яъне таъсис додани қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ва ба вуҷуд овардани заминаи сиёсию ҳуқуқии сохтори ҳарбии мамлакат муваффақ шуд. ҳангоми ташаккул додани сохтори ҳарбии худ мо ба дастовардҳои навтарини кишварҳои пешрафта такя намуда, ҳамчунин аз анъанаҳои давлатдории миллати ватандӯст, озодипарвар ва кӯҳанбунёди худ низ баҳравар гардидем. дар охири чорабинӣ ба якчанд афсарону аскарон ва собиқадорон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. барномаи рангину ҷолиби ҳаваскорони хонаи фарҳанги шаҳри Ҳисор пешкаши ҳозирин гардонида шуд.